Давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба эҳёи варзишҳои суннатӣ хеле зиёд аст. Ин бори дигар аз масъулин дарак медиҳад, тақозо мекунад, ки дар раванди корҳои бештари таблиғотӣ боз ҳам ба рушду нумӯи варзишҳои суннатӣ мароқи бештар зоҳир кунанд. Ва дар як тантанаи бошукӯҳи Наврӯзи ҷамоати Даҳанаи Кӯлобшаҳр чеҳраеро вохӯрдем, ки воқеан ҳам имрӯз миллати тоҷик аз он ифтихор мекунад ва дар ҳақиқат ҳам як саҳифаи дурахшони варзиши меҳанро ҳам рӯйдоди фарабахш, ҷоизаи биринҷии бозиҳои олимпии Пекин 2008 рангину ҷолибтар месозад. Ва аллакай бинандаи закӣ хуб эҳсос кард, ки матлаби мо ҳам дар муаррифии меҳмон аст, ки ман ҳоло меҳмони арҷмандро албатта ба шумо муаррифа ҳам накунам. Аллакай шумо ин чеҳраро хубтар медонед. Расул Боқиев, як чеҳраи саршинос, варзишгари мумтози кишвар, ки айни ҳол дар Федератсияи Россия иқомат мекунад ва дар зодгоҳи худ ба ҳайси меҳмон омадааст. Шуморо ба студияи марказии телевизиони Варзиш хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд. Ва имсол Наврӯзро чӣ гуна дарёфтед ва дар мамлакат, ки бисёр ҳам дар тантанаҳои Наврӯз ширкат варзидед, имрӯз чӣ дигаргуниҳо дидед ва аз он замоне, ки шумо ҳунарнамоӣ мекардед, то ба имрӯз чӣ таҳаввулоту чӣ тағйирот дар варзиши кишвар дида мешавад? Наврӯзро мо аз дар шаҳри Москва сар кардем қайд кардана. Ва як аввалин ҷое, ки мо рафтем, шаҳри Санкт Петербург буданд. Ҳама ҳамватанони мо, бародаро, ҳама ҳамҷа сарҷамъ шида, ҳамҷо Наврӯза мо қайд кардем. Аввалин Наврӯзи мо вай мо праздники мо ҳамҷа буд. Бисёр гӯштини хуб доданд, гӯштини нағз доданд, мисол, дар сатҳи баланд. Шоҳҷоиза автомобил буд ва бисёр гӯштин барои ман писанд омад, нағз гузарондан, ба адолат буд. Ва дуюм наврӯзии мо дар шаҳри Москва гузашт. Бисёр наврӯзии калон буд дар оҷа. Баъд аз шаҳри Москва мо омадем ба чорабинии ҳарсолаи худ, ки соҳибкор Асадулло Сироҷов ҳар сол барои варзишгаро, махсус барои гӯштингиро, ҳамин барои ҷашни Наврӯз гӯштин ташкил мекунад ва моро ҳамчун сармураббӣ ба он ҷо даъват мекунад. Ва ҳар сол мо аз Москва мебием ва чорабинии Асадулло Сироҷовро мегузаронем. Дар ин чорабинӣ мо даъват кардем қаҳрамонони ҷаҳона аз шаҳри Москва оид ба гӯштини самбо ва бисёр маҳорати хубу олӣ нишон доданд дар ин чорабинӣ. Ва то ҳол дар шаҳри Москва зиёда аз 1000 нафар одамо ба мо менависанд, миннатдорӣ мекунанд. Мураббиҳои варзишгаро ва варзишгарое, ки дар як клуб машқ мекунанд бо ин қаҳрамонҳо, мехоҳанд, ки ба Наврӯзӣ, ба гӯштини мо омада иштирок кунанд. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Ва дар Тоҷикистон ҳамин анъанаҳое, ки ҳоло мо мебинем, нисбат ба солҳое, ки шумо ҳунарнамоӣ мекардед, ҳаст ягон дигаргунӣ, пешравӣ ё тағйироте, ки ба чашм расад? Дигаргунӣ ҳаст, албатта. Баъзе, мисол, қоидаву қонун дар варзиш. Охирон ина чорабиние, ки дар марказ, дар шаҳри Душанбе гузашта буд, мо дидем, чӣ хеле либосҳои зебо ташкил карда буданд, мусобиқа ва гӯштинро дар сатҳи олӣ гузаронданд. Бисёр мардум аз адолатии доваро бисёр ҳарф заданд. Ва махсус ҳамин чорабиние, ки мо иштирок мекунем, ман шахсан худам, мо ҳаракат мекунем, ки дар ин чорабинӣ максимально бо адолат гузара ва ҳаракат мекунем, ягон варзишгароро хафа накунем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. 221 90 13 телефони студияи марказӣ. Албатта, мо пеш аз оне ки ба суол таваҷҷӯҳ кунем, аллакай мухлисон, бинандагон ҳам пешдастӣ карда истоданд, дар робита ҳастанд бо мо. Ҳоло мо як лаҳзаи кӯтоҳ як сюжае дорем дар бораи фаъолияти худи ин чеҳраи саршинос қисса мекунад ва боз ҳам тамошобинон маълумоташон роҷеъ ба дастовардҳои Расул Боқиев бештар мешавад ва баъдан бармегардем ба студияи марказӣ ва бо тамошобинон тӯли як соат имкон дорем ки албатта боз ҳам робитаи мустақим дошта бошем. Ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба сюжа. Расул Боқиев, ҷудочии беҳамтои тоҷик, барандаи медали биринҷии чемпионати ҷаҳон Рио де Жанейро дар соли 2007, барандаи медали биринҷии бозиҳои тобистони Олимпии Пекин 2008, ғолиби мусобиқаҳои ҷаҳон оид ба ҷудо солҳои 2007, 2010, 2011, 2012, қаҳрамони Русия дар соли 2009, устоди шоистаи варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон ва яке аз се барандаи медалҳои олимпӣ дар таърихи Тоҷикистон ба шумор меравад, ки то ҳол варзиши тоҷик ба номаш ифтихор дорад. Ба арсаи гӯштин омадани Расул амри тасодуф набуд, балки ин ришта аз замони ба арсаи ҳаёт омаданаш дар мағз андар мағзаш нуҳуфта буд, зеро падари хонадон Худойназар Боқиев худ паҳлавони номдор буду соҳиби мактаби гӯштин. Бо боварии том метавон гуфт, ки шӯҳрату шони Расул аз мусобиқаҳои дохиливу гӯштинҳои наврӯзӣ падид омад, ки ҳар баромадашро бо ғолибияти том паси сар мекард ва ба гунаи тахтапушташ заминро намедид. Ин ҳама маҳорату малакаи фавқулодаи гӯштингирӣ билохир ин абармарди тоҷикро аз марзу буми бобогӣ ба майдонҳои бузурги минтақавию ҷаҳонӣ бурд. Акнун вақти он расида буд, ки ин дурдонаи гӯштин Тоҷикистонро дар вазни 73 килограмм дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намояд. Бовариву ихлоси мардум ба Расул барабас нарафт, зеро ҳар баромади ӯ як медалро ба хазинаи варзишии тоҷик зам мекарду ин кишвари паҳлавонпарварро ба гетӣ муаррифӣ мекард. Соли 2005 дар чемпионати Осиё, ки Тошкент мизбонаш буд, Расул ҳамаро моту маҳбуби ҳунари хеш карду медали биринҷиро зеби гардан. Пас аз Тошкент ҳамакнун Расули бебоку далеру қавитан Тоҷикистонро дар он сӯи уқёнус, яъне дар чемпионати ҷаҳони Рио де Жанейро намояндагӣ мекард. Дар ин мусобиқа низ толеъ барош даст доду бозам соҳиби медали биринҷӣ гардид. Соли 2008 дар бозиҳои тобистонаи олимпӣ Пекин Расул дар вазни 73 килограмм дигарбора ҳангомаи ҳақиқиро ба по карда, сахттарин рақибонро аз сари роҳ бардошт ва ба гирифтани медали биринҷии Олимпиада, ки арзишаш барои мардуми тоҷик баробар ба медали тиллоҳ буд, ба даст овард. Дар ҳоли ҳозир ин паҳлавони номдору шӯҳратёри тоҷик дар Федератсияи Русия ба сар бурда соҳиби мактаби варзишии хеш мебошад, ки ҳамасола даҳҳо паҳлавононро барои майдонҳои бузурги гӯштин омода мекунад. Ҳар яке мо дар дил орзуву мақсадҳои Ташаккур бори дигар ва дӯстони азиз, як лаҳзае мо таваҷҷӯҳ кардем албатта ба ҳамон дастовард, ба саҳифаи ҷолиби Расул Боқиев, ки ин фард ҳам албатта то кунун шахсияти нотакрор дар гӯштини ҷудои кишвар маҳсуб меёбад. Як нафар дар робита ҳастанд, имкон пайдо мекунем, ки бо ӯ дар робита бошем. Алло. Салом алейкум. Алло. Гӯш кунед, салом алейкум. Алло. Овоз андаке пасттар аст. Алло. Салом алейкум. Алло. Алло, алло, баландтар, баландтар ҳарф занед. Алло. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Мо минтақаи Рашт, акай Расул, як савол дорем. Марҳамат. Ҳамин гуфтанӣ аст, ман акай Расул, ки чӣ ба мактаби махсуси худашро дар шаҳри Душанбе намекушояд, дар рафта дар Федератсияи Россия кушода. Савол аз мактаб? Мактаби варзиширо чаро дар Тоҷикистон накушоданду дар Федератсияи Россия кушоданд? Бале, дар шаҳри Душанбе чӣ ба ин мақсад кадри беҳтарин ҳамин худаш. Боз як марҳамат. Аввалин мактаби мо и дар Тоҷикистон, дар ноҳияи Рӯдакӣ, аввалин база, аввалин школа, школаи Боқиевҳо дар ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. Ва мо ҳамаи мо ҳамуҷа тарбия ёфтагием, таҳти назорати падармон, таҳти назорати устодмон солҳои дароз. Баъде ки мо соли дароз дар аз соли 1999 то соли 2004 сол мо дар мусобиқаҳои дохилӣ иштирок мекардем, чемпионатҳои республика, маъракаҳои наврӯзӣ, маъракаҳои наврӯзӣ то солҳои 2006 2007 ҳам иштирок кардагем. Ана баъд мо рафтем ба шаҳри Москва, ки ҳамин тамринҳоро давом диҳем. Ва аз соли 2004 баъд аз бозиҳои олимпӣ, ки дар Афина гузашта буд, мо рафтем як цикли дига, мо бояд тайёрӣ медидему ва ба бозиҳои олимпӣ 2008 рафтем, машқ кардем, тамрин кардему ва дар ҳамонҷа бисёр ё рафиқо, бародаро дидем, ки зиёда, бениҳоят зиёд мардуми худмон зиёд ҳастанд дар оҷа. Баъд омадем, хостем мактабо варзиширо дар онҷо таъсис диҳед. Да, мактабро дар оҷа як филиали дигар дар оҷа кушоем, дар шаҳри Москва. Ва оҷа мо бародароро пайдо кардем, ки ба мо ёрдам карданд. Ба ёрдами бародарон мо дар оҷа як базаи дига кушодем. Як школамон дар ноҳияи Рӯдакӣ мебошад, як школаи дигаамон дар шаҳри Москва. Ва имрӯз рӯзҳои ҳамин наздик, ҳозир баъзе масъалаҳо ҳал шудистай, мо мехоҳем, ки бо дар шаҳри Душанбе кушоем як филиали дигар, як школаи дигар, дар Хуҷанд кушоем як школаи дигар. Як система дорем, ки мо кӯдакҳоро можно 3 солагӣ машқ додан, тарбия кардан. Мисол, ҳам система кати мураббиёра омӯхта ва ҳамин мактабҳоро дар ҳамин ноҳияву дар шаҳри Душанбе мисол созем. Ташаккури зиёд. Як нафар суол ба акаи Расул: сабаб дар чӣ буд, ки шумо дар Тоҷикистон варзишгари маъруф гаштеду дар Россия мураббӣ шудед, ҳолон ки Тоҷикистон ба шумо барои мутахассисон эҳтиёҷи зиёд дошт? Барои он ки аз тарафи Кумитаи варзиш ва аз тарафи Федератсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон пешниҳоде нашид нисбати ин боқӣ мондани шумо дар Тоҷикистон. Да, албатта, аз ин сабаб мо рафтем, мураббигиро дар шаҳри Москва сол давом додем, сар кардем. Саломат бошед. Ин бозам як нафар гам, Муборакшо. Салому алайкум, ман Муборакшо Салимов Ҳайдар, боз ҳам аз деҳаи Мирапоқ. Савол ба Расул Боқиев: шумо дар шаҳри Кӯлоб ба ҳайси сардовар муаррифӣ шудед ва барои хонандаи аз ин рӯ андаке мушкилтар. Ман ба ин суол албатта баъдтар бармегардам. Дар муайян кардани мукофоту тӯҳфаҳо як суол матраҳ кардан он қадар фаҳмо нест. Ва дар маҷмӯъ имрӯз агар мо таваҷҷӯҳ кунем ба гӯштини миллие, ки чун дар борааш ҳарф задем, имрӯз ҳам рушди гӯштини миллиро мо чӣ гуна метавонем ки Хуб арзёбӣ кунем ва дар интихоби чеҳраҳо ин чӣ таъсир мерасонад аз нигоҳи шумо? Гӯштини миллии тоҷикӣ? Бале. Гӯштини миллии тоҷикӣ аз даврои пеш мондагиай барои мо, анъанавӣ шидагиай ва вақте ки варзишгарое ки барои мусобиқаҳои байналмилалӣ тайёрӣ мебинанд, бояд бисёр эҳтиёт кунанд аз мусобиқаҳои ҳамин гуна наврӯзиё. Баъд сатҳу дараҷаи варзишгарое ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунанд, хеле зиёд ва баланд аст назар ба варзишгарое ки дар дохили кишвар баромад мекунанд. Аз ҳамин сабабам падар дар вақташ барои мо дуо доданду ва иҷозат надоданд дигар ки мо дар дохили кишвар иштирок кунем. Ташаккури зиёд, саломат бошед, бори дигар хуш омадед. Албатта ин Наврӯз бисёр ҳам чеҳраҳоро кашф кард, падидаҳои дигарро рӯи майдон овард. Дар ҳамон шаҳомат ва зебогии бузурги Наврӯз ва маҳз тантанаи гӯштини миллӣ дар тамоми минтақаи Тоҷикистон дубора собит кард, ки ояндаи наздик албатта боз ҳам боқиёфҳо тавлид мешаванд. Мо боварӣ дорем, ки ин чеҳраҳо дар раванди кори худ бо дастгирии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки имрӯз ҳам махсусан президенти Кумитаи миллии олимпии мамлакат, сарвари муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба варзишҳои суннатии мо мароқи бештар зоҳир мекунанд ва бозиҳои миллии варзишӣ, ки таҳти роҳбарии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ фестивали онҳо давоми 3 сол доир гардид ва як рукни асосии он ҳам гӯштини миллии гӯштингирӣ буд, ки дар ин раванд боз ҳам тақвияти дигар ёфт ва гӯштин аллакай сол то сол ривоҷ ва равнақи худро бештар пайдо кардааст. Як нафар дар робита ҳастанд, биёед таваҷҷӯҳ мекунем. Алло. Алло. Бале. Алло. Бале, бале. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Фарҳод Восифам, ноҳияи Файзобод, мехостем акай Расул як савол кунем. Саломат бошед, марҳабо. Ҳамин акай Расул вақте ки мактаби варзиша кушодагӣ дар шаҳри Москва фаъолият мекунанд, ягонта варзишгаро ҳастанд шогирдоне ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам муаррифӣ кунанд дар арсаи байналмилалӣ? Ташаккур, саломат бошед. Зиёд аст варзишгарои мо. Як мо аз зиёда аз 100 нафар талаба дорем. Зиёда охирон мусобиқаю чорабиние ки мо гузаронда будем, 119 иштирокчӣ буд фақат махсус аз мактаби мо ва 87 ё 88 нафар варзишгар фақат аз миллати худмон буд, аз Тоҷикистон буд. Дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳастанд варзишгарои тоҷик, касе ки мисол иштирок мекунад, баромад мекунад ва бисёр бачаҳое ки ҳастанд навҷавонанд, наврасанд, машқ мекунанд, тамрин мекунанд. Мисол варзишгарое ки уже синни солшон расидагӣ ва ё на танҳо машқ мекунанд, ҳам боз кор мекунанд дар оҷа ва натиҷаҳои на он қадар баланд доранд. Барои натиҷаҳои бисёр баланд ба даст овардан машқҳои пай дар пай лозим ҳастанд. Ташаккур, саломат бошед. Суол бар Расул. Аз Дубай як нафар Карим Турсунов суол карданд: сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон шудан мехоҳад ё на? Аз шаҳри Дубай, Аморати Муттаҳидаи Араб, Карим Турсунов навистанд. Оид ба ҷудо? Бале, ҷудоро дар назар дорам. Мо ҳамин мутахассиси ҳамин роҳ ҳастем. Ва агар пешниҳод кунанд, фикр мекунед? Ҳамин тавр? Албатта фикр мекунем ва то ҳол мо тайёрем ҳамкорӣ кардан, ёрдам кардан, мисол ин чизода мо тайёр ҳастем. Ва имрӯз Федератсияи ҷудои Тоҷикистон интихоб кардагианд дигар сармураббира ва ё мисол ҳамин чиза дурусту туғрӣ мебинанд ва ин чиз фақат натиҷаҳо нишон дода метавонад. Ташаккури зиёд. Карим Турсунов боз ҳам аз ҳамон шаҳри Дубай суоли дуюмаш: Камбудии ҷудокорони тоҷикро дар чӣ мебинед? Асос дар варзиш ин тамрин нест, ин тамрини туғрӣ аст ва интихоботи мусобиқа, тренировочный лагер ҳасту дар ин мусобиқаҳо иштирок кардан. Асос мо бояд ҳамин базара мо бояд хушрӯ ташкил карда, ҳамин системаро мо бояд туғрӣ направлять кунем, ки ҳамин бачаҳои мо аз хурдсолӣ бояд на танҳо ҷисман, балки ақлан бояд ҳамин чизоро қабул кунанд, қабул кунанду истифода баранд. Ин чизоро, ин нозукиёро бояд мураббӣ, ин чизоро бояд тамрин диҳад, машқ диҳад. Хуб донанд, беҳтар донанд, ба дараҷаи ҳамон лозима. Бале, ва сатҳи варзишгарои мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ман мебинам, ҳамин сарҷамъ нестанд, иттифоқ нестанд. То есть бояд ҳамин иттифоқӣ бояд бошаву фақат рақамҳои як не, рақамҳои ду бояд бошанд, рақамҳои се бояд бошанд, рақамҳои чор бояд бошанд. Ба ҳамаи варзишгаро ва ба ҳамаи гӯштингиро бояд шанс дода шавад, имконият дода шавад. Ташаккури зиёд. Бисёр бародари кунҷков будааст Карим Турсунов аз шаҳри Дубай. Суоли дигар: потенсиали бачаҳои тоҷикро дар қиёс ба ҷудокорони рус чӣ гуна баҳо медиҳед? Потенсиал, ташаббускориҳои бачаҳои тоҷикро дар қиёс бо ҷудочиёни рус чӣ гуна баҳо медиҳед? Хай, мо 27 число ҳамамон шоҳиди он будем, ки дар гӯштине, ки дар Кӯлоб гузашт, 4 нафар варзишгар аз шаҳри Москва, дуташ қаҳрамони ҷаҳон дар гӯштини самбо буд, омадан иштирок карданд ва варзишгарои мо, варзишгарои тоҷик, бисёр варзишгарои моро ғалаба карданд. Ва махсусан Руслан Киселёв, ки бо 7 нафар қувваозмоӣ кард. Руслан Киселёв, Саян Хертек бисёр гӯштини хуб нишон доданд, гӯштини зур нишон доданд. Ҳарчанд ки дар охир дар қувваозмоии шоҳҷоиза мағлуб шуданд. Ва мағлуб шуда. Як ифодаи дигар он аст, ки дар Тоҷикистон ҳам чеҳраҳои асил, паҳлавонони сазовор зиёданд. Ба ин фикр розиед? Бале, албатта зиёданд, лекин вайёро бояд тарбия карда, машқ додан дар кор. Ва як гӯштини Кӯлоба, ҳам гӯштини наврӯзие, ки дар шаҳри Кӯлоб гузашта буд, як атмосфера, як боду ҳавои наврӯзӣ буд. Борон буд, ҳарчанде ки мардум ҳавои бисёр ваям набуду, лекин мардум аз ҷош наҷунбид. Ҳама истодану тамошо кардану ҳамин офарин ба ҳамин бачаҳое, ки омадан, исбот карданд, ки воқеан муҳаббати гӯштин дар қалбашон ҳамеша ҷой дорад. Албатта, ин бисёр меҳру муҳаббати зиёд нисбати гӯштин доранд, ки ба несмотря на погодные условия, зиёд, ба номусоидии ҳаво, бале, дар он ҷо истодану баромад карданд, иштирок карданд, гӯштин гирифтанд, тамошо карданд. Тантанаи иди ҳақиқӣ воқеан ҳам гӯштин буд, ҳам наврӯзӣ. Саломат бошед. Як нафар дар робита ҳастанд, биёед бо ҳам мешунавем. Алло, алло, алло. Ташаккур, саломат бошед. Ва боз ҳам як бародари дигар Ҷонибек навиштаанд: ман бисёр хушбахтам, ки Расул Боқиевро дар рӯбарӯи худам дар оинаи нилгун мебинам. Агар Расул тавсияш чун ҳамон чеҳраи асил дар вазни худ, яъне вазни 73 килоро дар назар дорад, киро метавонад ба ҷои худ ҳоло бинад? Хоҷазода Беҳрӯз ё Сомон Муҳаммадбековро, ки дар вазни Расул талош доранд, вазни 73 килоро дар назар дорад? Ин масъала, ин савол мушкил аст. Беҳтар, хубтараш ба сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон дода шавад. Барои чӣ ки ман бениҳоят вазифаҳои худам зиёд аст ва гуфти урусҳо, не лезу не в свои дела, занимаюсь своими делами. Саломат бошед. Албатта, ин ба салоҳияти кори шумо нест. Савол ба акай Расул: намешавад якчанд варзишгари тоҷикро ройгон омода намоянд? Яъне биёед, хубтар аз як нафарро бишунавем. Ҳоло дар робита ҳастанд. Алло. Алло. Бале. Салому алайкум. Ваалайкум ассалом. Ман Азиз аз шаҳри Душанбе ба Боқиев суол дорам. Марҳабо. Ба ақидаи шумо, дар чемпионати ҷаҳони соли 2019 ба Беҳрӯз ва Сомон чӣ нарасид, ки ба гирифтани медал мушарраф гарданд? Ман аз тайёргарии Беҳрӯз ва Сомон хабардор нестам. Агар дар ҳамун тренировочный процессшон иштирок мекардам, ман мисол гап мезадам. Баъд ман гӯштиншонам тамошо накардам ва ё чӣ хел гӯштин гирифтиям. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Беҳтараш, албатта, боз ҳам ба мавзӯи мо наздиктар бошанд, дар бораи фаъолияти имрӯзаи худи Расул Боқиёв, боз ҳам дастовардҳое ки қаблие ки буд, тафовуте ки алон мо мебинем дар кори Расул, дар фаъолияти имрӯзаи мактабҳои варзишӣ. Имрӯз ҳам нигоҳи шумо ба ҳамон чеҳраҳои асиле, ки ба мукофоти ёли шоҳҷоиза қадрдонӣ мегарданд, нисбат ба он соли 15 соли қаблӣ чӣ гуна арзёбӣ мешавад? Яъне қадршиносии онҳо, таваҷҷӯҳи имрӯзаи давлату ҳукумат. Албатта, офарин ба ташаккури зиёд ба раиси шаҳр, ки ҳам хел чорабиниро дар сатҳи олӣ мегузаронанд дар шаҳри Душанбе. Ва нагуфта намонам, ташаккури зиёд ҳамчун варзишгар, ҳамчун мутахассис аз Асадулло Сироҷов, ки барои мардуми тоҷик, барои халқи тоҷик, барои варзишгарон, барои гӯштингирон ҳам хел наврӯзӣ ташкил мекунанд ва ҳам хел шоҳҷоизҳои нағз мемонанд барои ҳавасманд кардани паҳлавонон. Ва мо ногуфта намонем, ки дар ин чорабиниҳои мо дар наврӯзиҳо духтарои мо иштирок карданро сар кардианд ва бисёр бисёр хуб аст, бисёр нағз аст, ки навҷавонон ба варзиш машғул шаванд. Ҳамин аз мо ҳама шоҳиди он ҳастем, ки дар кадом замон мо ҳастем, қарор дорем дар сатҳи зиндагии интернетӣ ва ҳозир бисёр ҷавононро қинай аями чизо, мисол, дур кардан аз телефону аз бозиҳои интернетӣ. Ташаккури зиёд. Як лаҳза мо бармегардем ба реклама ва баъдан боз суҳбатро идома медиҳем. 221 90 13 телефони студияи марказӣ, дар робита бошед. Вот и Навруз пришел. Вкусная самса. Ташаккур, саломат бошед, дӯстони азиз. Ёдовар мешавем, ки як чеҳраи саршинос, варзишгари мумтози меҳан Расул Боқиев меҳмони барномаи мустақими иртиботам. Бори дигар шуморо хушомадед мегӯям. Ва Расул, боз ҳам аз Дубай Карим Турсунов як суоли дигар матраҳ карданд. Расул ҷойгузини худ дар миёни бачаҳои тоҷик киро мебинад? Яъне кӣ метавонад ҷои Расулро гирад? Шумо киро, аз кӣ умедворед, ки ба ҳамон мартаба, мавқеи шумо, албатта, ояндаи наздик расад? Аз фарзандони бародарат Алишер ё Рустам ё нафарони дигар бошад, кӣ ҳаст? Медонед, соли 2004, вақте ки ман ба шаҳри Москва рафта будам, дар ҷаҳони ҷудо маро ҳеҷ кас намешинохт ва ҳеҷ кас намегуфт, ки як нафар дар Москва бемураббӣ, бекас, фақат ба дуои падар омада, мақсаде ки падар ва устодаш дар пеш мондагӣ буд, ба қуллои баланди варзишӣ мерасад. Ҳар як варзишгар метавонад дар Тоҷикистон ба қуллои баланди варзишӣ расад, агар ки қоидаву қонуни, ҳамун дисциплина бигем, ҳамун чизҳоро риоя кунад ва машқи туғрӣ кунад ва ёд аз падар, ёд аз устод ва аз суханронӣ ва насиҳатҳои устодаш берун набаромада, тамринро зиёд кунад, вақтро беҳуда сарф накарда машқ кунад. Албатта, албатта, қаҳрамонҳои мо бениҳоят зиёд мешаванд ва барои ин чиз ёрдами худро калон метавонад расонда сармураббӣ. Ташаккур, саломат бошед. Як нафар дар робита ҳастанд. Фикр мекунем, имрӯз бисёр аллакай бинандагони мо ҳам фаъолтар шуданд. Имконият медиҳем. Алло. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Акаҷон, як чанд савол доштем Расул Боқиев. Худро муаррифӣ кунед. Ман Носир Бобоҷон аз ноҳияи Балҷумон. Саломат бошед. Мо ҳамин гӯштини ҷудоро бо ҳамин маҳорати ҳамин акай Расул ана писанд омад мода. Мо ҳам пешниҳод доштем, ки тими мунтахаба роҳбариша ба қабул мекарданд. Саломат бошед. Ин савол аллакай посухи худаша ёфт ба ҳарси сармураббӣ. Агар пешниҳод шавад, Расул андешаҳояш дигар аст, метавонад, ки ба ин мавзӯъ посухи дақиқ диҳад. Саломат бошед. Нависанд як гурӯҳ мухлисони сершумори Хуршед ва Ҷаҳонгир Маҷидовҳо, ки ба ин ду бародар маҳораташонро чӣ гуна баҳо медиҳед, Ҷаҳонгиру Хуршед? Гӯштингирҳои хуб ҳастанд, гӯштингирҳои нағз, лекин таҷрибашон дар сатҳи байналмилалӣ каме камтар аст. Камтар аст, камтар аст. Ва мешавад, агар ки мисол машқ кунанд, мусобиқаҳо бисёр иштирок карданд дар кор, тамринҳои дуруст карданд дар кор, албатта, ман мебинам, ки мумкин аст бачаҳо қаҳрамон шаванд, қаҳрамонои. Ташаккури зиёд. Салому алайкум, ман Салимов Ҳайдар аз деҳаи Мирапоқ. Савол ба Расул Боқиёв: шумо дар шаҳри Кӯлоб ба ҳайси сардовар муаррифӣ шудед ва барои хонандаи синфи як, яъне автомашина гузоштед. Ин аз рӯи адолат буд ва шумо чӣ мегӯед дар ин бора? Як рӯз пеш ман ҳамчун сардовар ва тақсимотчии соли мо, ин дар дасти одаме, ки ҳамин гӯштинро ташкил кардааст, ва вай хост, ки ҳамин майдони гӯштини мо, вақте ки дута навҷавонро мебурорем, аз шоҳҷоиза сар шавад ва тамошавии гӯштинам аз шоҳҷоиза анҷом меёбад. Вақте ки вай кас пешниҳод кардан, гуфтанд, ҳамин хел кардан дар кор, мо қабул кардем, мо ҳам хел сар кардем гӯштина. Ибтидо ҳам аз наврасон ба шоҳҷоиза, хотима ҳам аз бузургсолони ғолибам ба шоҳҷоиза. Фалсафаи аҷиб. Савол ба акай Расул Боқиев: шумо ҳамчун мутахассиси варзидаи ҷудо аз кадом ҷудочии тоҷик умеди медали бозиҳои олимпиро доред? Умед, ман ин савол Ин савол, ба фикрам, ба сармураббӣ. Ман ин саволда ҷавоб дода наметавонам. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Дигар суолро албатта матраҳ кунед: 221 90 13. Боз телефони вайбери банда 917 82 88 10. Ҳар смс, паёмакҳое ки ҳаст, албатта, ин ҷо ироа мешаванд ва Расул, меҳмони арҷманди барномаи мустақими «Иртибот», ба он посухи дақиқ мегӯянд. Шуморо бори дигар хушомадед мегӯем. Воқеан ҳам имрӯз тавсияи шумо барои варзишгарон, барои насли наврас муфид ва муҳим ва аввалдараҷа аст. Ман итминон дорам, ки аз ин баъд ҳам аллакай умедвориҳо ба рушди гӯштин ва боз ҳам ҷалби ҷавонон ба ин навъи варзиши олимпӣ бештар мегардад. Агар нафаре дар робита бошанд, мо имконияташ медиҳем, ки бо ҳам бишунавем. Ва дар раванди боз ҳам мусобиқот, Абубакри Акобир, як паҳлавони вазни то 100 кило, ман аз ноҳияи Балҷувон, бисёр ман дар радифи тамринҳое, ки таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров мекунам, ба Расул Боқиев пайравӣ мекунам, аммо вазни ман гаронтар аст. Боқиев ба ман чӣ тавсия медиҳад, ки ман ҳамон ё ҳаракати зудаш ё бо дар қавс реаксия ямонро аз худ кунам? Ин ба ду калима гап фаҳмондан намешавад. Беҳтараш рақамҳои телефони мара ба ин варзишгар додан дар кор, ки вай ба ман занг зана, мо бо вай вохӯрӣ кунем ва ма вая тонум фаҳмондан. И вақти зиёда мегирад. Ма бояд бинам, фаҳмиши варзишгара чӣ хел қабул дорад суханонро ва имкониятоша, дар кадом сатҳ қарор дорад варзишгар, кадом направления варзишгара машқ додан, на танҳо фақат қувваро зиёд кардан, техника, скорость, гӯштин дар партер, захват, комбинация, двойные подворот, ну. Ино бисёр ба ҳам алоқаманда. Кораш бениҳоят зиёд аст ва ин чиза мо бояд шишта ҳам суҳбат бошем. Салом, ман Ғуломов Одилшоҳ, мехоҳам ба Расул Боқиев суол диҳам. Иқдоми хуб гуфтанд, таъсиси мактаби варзишии Расул Боқиев дар шаҳри Душанбе, ин кай сурат мегирад? Албатта, мо агар мо пешниҳод кардастем, якду соҳибкоро гуфтем, урусо инвесторо, ва ё кати ҳамсӯҳбат шидастем. Агар ки аз тарафи сарҷамъ шавему ба як хулоса биёем, ки мо ҳамин чиза метавонем анҷом дода, мо ин чиза мекунем. Албатта, иҷа назари кумитаи варзишам дар кор аст, маслиҳатошон, фикрошон ин масъалада. Мо тайёрем мактаб кушоем. Саломат бошед. Бисёр мушкилӣ ё нокомии варзишгарони мо аз набудани духтур ва равоншинос сарчашма мегирад. Ба ин фикр Расул Боқиев чӣ мегӯянд? Суол додааст як бародар, Муҳаммадсафо Лоиқов, шаҳри Душанбе. Духтур ва чӣ? Психолог. Ба як духтур, ба як духтуру психолог қаҳрамони ҷаҳон кардан мушкил аст. Мо да машқу тамринҳои дуруст дар курай. Аввал дараҷа. Аввал дараҷа. Саломат бошед. Фарҳод Хоҷаев аз шаҳри Душанбе менависад, ки Расулро пазмонем, ки ба Душанбе баргардад. Расул кай ба Душанбе меояд? Охи, ман ҳеҷ ҷо нарафтам, ман ҳамиҷа даем, Тоҷикистон даем. Мо дар ноҳияи Рӯдакӣ мебиёем, машқу тамринҳоро мегзаронем бо шогирдомон. Шаҳри, мисол, Кӯлоб мебиёем, барои чӣ ки моро даъват мекунанд. Мо ки ҷой даъват кунанд, мо мебиёем, иштирок мекунем, мегзаронем мусобиқаҳои наврӯзӣ, гӯштинои наврӯзиро мегзаронем. Ва бо як школаи дигар мо дар шаҳри Москва дорем. Мо ягон ҷо рафтагӣ нестем. Барои обрӯи Тоҷикистон, обрӯи миллат мо кор мекунем. Ташаккур. Салому дуруд ба тамошобинони ТВ Варзиш, хусусан ба Расул Боқиев. Ман Ашуров Ёдгор аз шаҳри Панҷакент. Савол чунин аст: Расул Боқиев дар Олимпиадаи Пекин 2008 дар куҷо хато кард, ки аз медали тилло бенасиб шуд? Дар вохӯрие ки за выход финал. Дар вохӯрии ниманиҳоӣ. Ниманиҳоӣ. Аз ҳисоби техника не, аз ҳисоби қувват не, аз ҳисоби тактика. Аз ҳисоби тактика ман онҷа бой додум. Тактичная подготовки не было. Ҳами тактичный агар ҳамин чиза ман зиёд мекардам, и хатогӣ роҳ намешид. Саломат бошед. Салом, акай Расул, намешавад, ки дар ҳамин ноҳияи Фархор як зани гӯштин мекушодед ва тавсия медодед ба ҷавонони ноҳияи Фархор? Саломат бошед. Ин суолҳое, ки агар андаке боз ҳам ҷиддитар таваҷҷӯҳ кунанд, сухан дар бораи, албатта, нуфуз ва мавқеи ҷудои тоҷик меравад. Андаке боз ҳам ба маҳаллу ба минтақаҳо барнагардем, аниқтараш. Ва ин ҷо ҳам як суоли дигар, як бародар: хоҳиш мекунам, ки номамро нахонед, аммо ба Расул Боқиев суол дорам. Ман ғалабаи Расулро дар заҳмати қиблагоҳаш Худойназар Боқиев мебинам, аммо бархе мегӯянд, ки ӯро Элчанинов ба ин мусобиқот омода кард. Расул чӣ мегӯяд? Албатта, мо як мураббӣ надорем. Мо аввало аз хурдсолӣ бо насиҳатҳои падар то ҳол мо кор мекунем, меҳнат мекунем ва мураббии ман Каплин Владимир Николаевич буданд аввал, баъд Жиляев Дмитрий Сергеевич, Фунтиков Павел Владимирович. То есть мураббиҳо зиёд буданд, касе меомад, як чи меомӯхт, як чи мефаҳмонд ва анҷоми хотима ҳами касе, ки мисол мо бисёр ҳамкорӣ кардем, и Владимир Николаевич буданд, ки мо тӯли зиёд ҳамкорӣ кардем. Дар ҳаёти варзишгар, то есть, як мураббӣ намешавад, мураббиҳо зиёд ҳастанд. Ва албатта, ҳар як кадом ҷо ва мавқеи алоҳидаи худро дорад. Бале, ва задачаи варзишгар, вазифаи варзишгар ин аст, ки аз ҳар як мураббӣ беҳтарин хислатҳо, беҳтарин насиҳатҳоро барои худ қабул кунад ва истифода барад. Ташаккур. Як бародар нависам, бисёр ҳам мухлиси ашаддии барномаҳои варзишанд, Маъдиёв: ба ҷаҳон паҳлавон Расул Боқиёв савол надорам. Баъдан хитоб, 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 яъне ҷои сифот ва таърифу тавсиф ҳам нест. Ин чеҳра ягона аст, равшан аст, намоён аст, ҷудоро дар сайёра, тоҷик будани моро муаррифӣ кард. Миннатдорам. Ташаккур ба Расул Боқиёв. Саломат бошед. Бисёр ҳам пай дар пай 117-ум смс паёмак ест, ки инҷо ироа мешавад пайваста. Аллакай боз ҳам мухлисон хеле зиёданд. Саломи худро ба шумо мерасонам ва аз масъулини кумитаҳои марбут ба соҳа хоҳиш дорам, ки Расул Боқиевро сармураббии мунтахаб монанд. Дар ҳақиқат арзанда аст. Аз варзишгар, аз намедонам, ман варзишгар навиштааст, аз ноҳияи Хуросон. Чунин суолҳо хеле зиёданд. Комрон менависад: айни ҳол ягон шогирде омода карда истодаанд, ки дар ояндаи наздик ба монанди худашон нуфузи Тоҷикистонро дар Гран-при ва Гранд-сламҳо баланд бардорад? Ҳаст, шогирдҳо ҳастанд, машқ кардаистанд, тайёрӣ дидаистанд дар мусобиқаҳо. Ва дар хусуси маҳорати Али, Абубакр ва Суҳроб Боқиевҳо чӣ назар дорад Расул амаки бачаҳое, ки маърифӣ кардам, навиштааст Шамшод Шодиев, шаҳри Душанбе. Албатта, ҳамун коре, ки мо сар карда будем, коре, ки падари мо сар карда буд ва мо давом додем, ва имрӯз нафарое, ки шумо номбар карде, ё давом додистанд. Боз ҳам навистанд аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, Мастчоҳ: мо беш аз 40 нафар дар як хона нишастаем ва барномаро тамошо дорем. Ба Комроншоҳ Расул чӣ тавсия медиҳад, ки соҳиби лоақал медали биринҷии бозиҳои Олимпии Токио гардад? Аҷиб. Муваффақият ва машқи тамринҳои дуруст. Пай дар пай кӯтоҳ, мушаххас мегӯем, кӯтоҳ, мушаххас посух мегӯем, дигар имконият нест. Ҳатто Пай дар пай аллакай смс паёмакҳоам зиёд шуданд. Бахшиш, медали бозиҳои олимпиро дар назар дорам. Чӣ маслиҳат медиҳам? Гуфтем дар ин бора, албатта, як лаҳзае ки буд, Расул суоли посухи худро гуфт. Савол ба Расул Боқиёв: варзишгарони наврасе, ки бениҳоят шавқи медал овардан аз мусобиқаҳои бонуфузро доранд, яъне чӣ бояд кунанд, ки ба инҳо ба қуллаҳо расанд? Дар ин бора фикр мекунам, шумо посух гуфтед. Як нафар дар робита ҳастам, биёд бишнавем. Беҳтараш аз смс паёмакҳо боз беҳтар аст, ки садои худи тамошобинонро бишунавем. Алло, алло. Бале, бале, салому алайкум. Алло, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ман Аминзода Манучер аз ноҳияи Шаҳринав ҳастам. Марҳамат. Ба ҳамин акаи Расул Боқиев як савол доштам, ки соли 2008 дар бозиҳои Олимпиадаи ҷаҳонӣ дар шаҳри Пекин, вақте ки ин варзишгари мо то давраи ниманиҳоӣ рафтан, аз он ҷо аз ҳарифи худ, аз ҳарифи озоди худ, ки аз сабаби камфаъолӣ ғалабаро ба ҳарифашон доданд, аз худ боварӣ доштанд, ки онҳо то ҳамин давраи ниманиҳоӣ сазовори ҳамин медали ҷои ифтихорӣ, мисол, сеюм буданд. Аз худ боварӣ доштанд пеш аз ҳамин дар ҳамин чемпионат иштирок кардан, аз худ боварӣ доштанд? Саломат бошед. Суол фаҳмо шуд, суол фаҳмост. Ман фақат мехостам, ки иштирокчии бозиҳои олимпӣ шавам. Ҳамин мақсади ман буд, ки дар ҳамин чорабинӣ, аз ҳама калонтарин чорабинӣ дар ҳаёти варзишгар, иштирок кунам, байни ҳамин варзишгаро бошам дар ҳамун стадион. Ҳамин чиза орзу кардам барои худман. Вақте ки дар чемпионати ҷаҳон 2007 ман соҳиби медали биринҷӣ шудам, биринҷӣ, бронза, биринҷӣ, бале, биринҷӣ шудам, ва дар он ҷо уже ман эҳсос кардам, ки значит, ман метавонам муҳориба кунам, ва уже мақсада ман дигар кардам. Нахостам уже иштирокчӣ бошам ва мехостам, ки ман медал ба даст биёрам. Чунки ҳамон чеҳраҳои саршиноси ҷудо аз қораи Осиёанд. Албатта. Ташаккур. Як бародар бисёр хоҳиш кардам аз деҳаи Кадучи ноҳияи Восеъ, Беҳрӯз Саидов. Суол ба кай Расул: якчанд рӯз мунтахаби ҷудои кишварро тамрин медодед ва камбудиҳошонам мегуфтед, беҳтар мешуд. Пешниҳод кунед. Саломат бошед. Ба салоҳияти худи ҳамон масъулини соҳа вобастагӣ дорад, ба Федератсияи гӯштини ҷудо ва кумитаҳои марбут ба Кумитаи миллии олимпӣ, ки ин чеҳраро албатта аз таҷрибааш, аз ҳунараш баҳравар шаванд, истифода кунанд. Ман фикр мекунам, бисёр хуб аст. Салом, ман Зоҳиҷон Шукуров аз шаҳри Панҷакент, деҳаи Баҳор. Ба Расул Боқиёв: чанд фарзанд доред? Оё онҳо соҳаи шумо ҷудоро пайравӣ мекунанд? Саломат бошед. Як нафар дар робита ҳастанд, бигзор боз ҳам нафари дигарро бишнавем. Алло, алло. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Мо шуморо мешунавем, бародари азиз, вақтмон бисёр кӯтоҳ аст. Ман сокини шаҳри Душанбе, сокини шаҳри Душанбе, Муҳаммадшариф Рамазонов. Саломат бошед, марҳамат. Саволам ба Расул Боқиев ҳамин аст, ки ман Расул аз наздик хуб мешиносам. Дар шаҳри Алмато дар мусобиқае, ки Гран-при ҷои якум гирифта буд, ҳамроҳи ӯ шинос шуда будем. Саволам ба ҳамин ба Расул Боқиев, ки ҳозир дар шаҳри Москва, дар Русия, гӯштини ҷудои тоҷика чӣ хел вай мекунанд, қабул мекунанд ҳайати ҳозираи мунтахаби Тоҷикистона? Саломат бошед. Айни ҳол? Айни ҳол паҳлавонои тоҷика чӣ гуна пазироӣ мекунанд дар Москва? Айни ҳол ман медонам, ки гӯштингирои самбочиёни моро бениҳоят эҳтироми баланд доранд нисбати гӯштини самбо. Нисбат ба гӯштини ҷудо? Нисбат ба гӯштини ҷудо на он қадар. Он қадар шӯҳратёр нест гӯшти ҷудо, аммо самбочиёнро хубтар мешиносанд. Бале. Саломат бошед. Аз ҳама ҳарифи пурқуввати шумо дар бозиҳои олимпик кӣ буд? Савол аз Фарҳод Хоҷаев. Варзишгари кореягӣ? Пурқувваттар. Бале. Ман қуввашонро ҳис накардам. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Суол боз ҳам бештар мешавад, суолҳо пай дар пай. Аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Сафаралӣ Баротов. Дигар гуфтание надорам. Мактаби қавии Боқиёв ба ҳама ошност ва Расул чӣ метавонад гӯяд ба варзиши ҷудои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ? Сафар Баротов, шумо ин мураббиро мешиносед? Бародари наздики мо, аз дӯсти падари мо буданд. Мо бисёр эҳтироми баланд дорем нисбати акаи Сафар. Муваффақият, ки дар ин мактаби варзишие, ки шумо сохтагӣ, ки дар оянда қаҳрамонони ҷаҳон ва қаҳрамонони бозиҳои олимпӣ пайдо шаванд. Ташаккур. 221 90 13 ё 917 82 88 10 шумораи вайберии банда. Метавонед, ки андешаи худро ҳам зуд смс паёмак ироа кунед. Савол ба акаи Расул: чӣ мешавад, ки ҷудокорони кишварро дар Москва дар мактаби худашон тамрин диҳанд? Марҳамат. Ҳар касе ки ташриф орад, нури дида, тоҷи сар, Расул Боқиев омода аст, ки ҳамеша варзишгарони тоҷикро дастгирӣ кунад. Ҳам имрӯз ҳам дар раванди омодагӣ ба гӯштини миллӣ бештар боз ҳам суолҳо зиёд аст. Мо ҳамон таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон фаъолияти Расул ва он суолҳое, ки хос ва марбут ба ҳамин нафаранд. Расул Боқиев, ман Шукуров Далер аз деҳаи Мазори Шарифи шаҳри Панҷакент. Панҷакент фаъол шуд. Расул Боқиев дар корномаи варзишии худ чанд медали тилло дорад ва охирин бозиҳои Расул Боқиев кадом андаки? Агар шумо хай бигузор, умед кардааст, дар корномааш чанд медали тилло дорад? Дар дохил? Не, шумо дар умум чанд медали тилло ба даст овардед? Ин гуфтаро ишора кардам, фикр мекунам. Бале, бешумор аз мусобиқоти бошукӯҳ то ҷое мо медонем. Бисёр. Ман соли 2009 вақте аввалин бор дар Тоҷикистон чемпиони республика шудам, то 2012 сола рақами як будам. Ягон бор бой додагӣ нестам Тоҷикистонда, фақат ҷои аввал. Баъд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар коммерческий мусобиқаҳо, кубокҳои ҷаҳон. Се карат барандаи ҷоми ҷаҳон. 4 карат. 4 карат, бале. Аввалин бор 2007 сол, ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам, ман танҳо рафта будам Будапешт, бе мураббӣ, бе ягон кас. Кадоме онҷа савол дода буд нашуд масъалаи духтуру масъалаи психолог. Барои ман гуфтам, ки аввал дараҷа ин машқ аст, машқҳои тамринҳои дуруст. Аз ҳамин сабаб ман хулоса баровардам, ки 2007 сол аввалин бор дар Будапешт ман қаҳрамон шидам. Ташаккур. Расул Боқиев, боре шудааст, ки аз ҳариф ҳаросида бошад, тарсида бошад? Аҷиб саволҳои пай дар пай. Саломат бошед. Ба ман чунин намоён мешавад, ки як сонияи камфаъолии варзишгари тоҷик дарҳол ба ӯ огоҳӣ анҷом меёбад, гӯё ки доварон интизори ҳамин ҳолат бошанд. Ба камфаъолии ҳарифон бошад аҳамияти кам медиҳанд. Расул ба ин фикр розӣ аст? Фаъолият ҳарифҳои шуморо шидо намедиҳанду шуморо шидо медиҳанд. Хай, значит, ҳараката зиёд кардан дар кор, ки шидо надиҳанд. Яъне як нафар нависад, ки бисёр аз хоксории Расул миннатдорам. Дар тамоми мусобиқаҳои бештаре, ки мо мебинем, сарашро намебардорад. Акобир аз ноҳияи Балҷувон ишора карданд, ин хоксорӣ ӯро ифода мекунад. Чаро Расул асабонӣ намешавад дар ин ҳолатҳо? Тарбия, тарбияи падар ва бисёр хондани китобҳои гуногун. Ташаккур. Ман Азамат ҳастам аз шаҳри Ҳисор. Шумо фаъолияти варзишиятонро барвақт анҷом додед. Оё намешуд, ки якчанд соли дигар гӯштин мегирифтед? Албатта мешуд. Мо пешниҳод кардем ба кумитаи, ба вазири спорт ҳамин чизҳоро, ки мо то соли 2016 баромад кунем дар бозиҳои олимпӣ, баъд аз он дар якчанд чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кунем. Албатта, орзу ҳаваси ҳар як варзишгар қаҳрамонист, қаҳрамон ва медали тиллост. Ва сабабе ки пешниҳодҳои мо, фикрҳои моро дастгирӣ карда нашуд, мо ба мураббигӣ шурӯъ кардем. Саломат бошед. Чаро Расул Боқиев вазнашро дар Лондон иваз кард, аз 73 ба 81 гузашт? Не, информатсия хато аст. Ман фақат дар вазни 73 кило дар мусобиқаҳои байналмилалӣ фақат иштирок кардагем. Баъд аз Лондон вазнам хест. Ҳам дар 81 кило иштирок карда будам, ҳам дар 90 кило. Баъд аз Лондон иштирок карда будам, яке ҳам дар 81 кило ман соҳиби ҷои аввал шидагим, ҳам дар 90 кило ҳам ҷои аввал шидагӣ будам. Саломат бошед. Ман Саъдам Каримов, ба Расул Боқиев суол дорам. Муҳорибаи худро бо паҳлавони узбек чӣ гуна шарҳ медодед? Як партофте карда будед, ки баҳсбарангез буд. Аввалан иппон буд ва баъдан Уҷа доваро камтар хатогӣ роҳ доданд. Партоф аз тарафи ман буд аввал. Баъд аз партофти ман, партофт суръати баланд кашида буд, судьё аввал оценка доданд, оценкаро ҳисоб карданд ба паҳлавони Ӯзбекистон. Баъд аз он манъ карданд, ин оценкаро вообще гирифтанд. Ва баъд аз ин ягон, бигем, активности баланд аз тарафи Ӯзбекистон набуд, аз тарафи Ӯзбекистон набуд. Ва мураббиё, судьё оқибат бо ханте ҳисоб карданд, ки варзишгари Ӯзбекистон беҳтар муҳориба кард, гӯштин нишон дод. Ташаккур, саломат бошед. Боз ҳам як нафар дигар, Умаров Меҳрдод аз шаҳри Душанбе. Расул Боқиев қайд намуданд, ки рақибони дар бозиҳои олимпӣ он кас қувваашон на он қадар зиёд будааст. Пас сабаби ғолибияти бозиҳои олимпӣ нагардидан Расул дар чи? Дар ин бора гуфт сабабашро, ки кам будани ҳамон ҳолати тактикӣ буд. Дилшод Содиқов, ба Расул суол дорам: чанд фарзанд доред? Ин суол аллакай посухи худро ёфт. Кадоме аз онҳо ба варзиш таваҷҷӯҳи бештар дорам, ба ҷудо? Салом, ман аз ноҳияи Вахш, мухлиси ашаддии Расул ҳастам. Расул ба паҳлавонони вазни миёнаи Тоҷикистон чӣ тавсия медиҳад? Ман вазнҳои 60, 66 ва 73-ро дар назар дорам, яъне каманд. Ҳоло мебинем, вазни 60 ва 66 кам мераванд ба мусобиқаҳои сатҳи бошукӯҳ, ба истиснои ин ду мусобиқаи грандслам, ки Сайдаброров Шаҳбоз иштирок кард. И медони, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Барои варзишгароро тайёр кардан, варзишгароро сарҷамъ кардан дар кӯра, ту бояд ами рода хита дода кунӣ, ту бояд аз болош кор кунӣ. Бояд варзишгарое ки ҳастанд, бигем, насиҳату суханҳоро дурусттару беҳтар қабул мекунанд, бо инҳо осонтар аст кор кардан. Варзишгарое ҳастанд, ки қинфаҳманд, бо вайҳо камтар тактикаи дигар лозим аст барои машқ додан. Ман аз тарафи худ гап задаистам. Сармураббии мо, сармураббӣ тактикаи худро дорад. Ҳамаи мо, ҳамаи тренерора, ҳамаи мураббиёра мақсадшон ягай: тайёр кардани қаҳрамон, қаҳрамони ҷаҳон, қаҳрамони бозии олимпӣ. Вале равиш ҳар хел аст. Ман дигар хеле кора мебинам, дигар мураббӣ дигар хеле кора мебинад. Ташаккур. Салом, ман Зафар аз шаҳри Душанбе. Расул ягона гӯштингир аст, ки санъати зебои гӯштини ҷудоро ба дараҷаи аълояш ба ҷаҳониён нишон дод. Офарин бар Расул. Хоҳиш дорам, ки Кумитаи варзиш ин гавҳари ноёби миллатро ба манфиати давлату миллат истифода барад. Ташаккур. Бисёр саволҳо ҳам пай дар паянд, бисёр ҳам инҷо дигар аллакай бешумор шуд, бешумор шуд. Вақт ҳам анҷом ёфт аллакай, то ба ин саат, то ба ин назар, ки аллакай як соат пушти сар шуд. Ягон нафар инҷо ҳам дар робита, якчанд нафар буданд, СМС паёмакҳо ки бештар шуданд. Инҷо боз нафарони дигар дар канор монданд ва аксари СМС паёмакҳо, ки Суолҳо якзайлу якмаром буданд. Ман аз бинанда, аз мухлисони ашадии Расул Боқиев маъзарат мехоҳам, чунки он саволҳое ки ман нахондам, аллакай Расул ба онҳо посух гуфтанд. Ман дар ҳамин фурсат бештар кӯшиш кардам, ки ҳар яке суоли шуморо, смс паёмаки шуморо ҳам ироа кунам ба хотири эҳтиром ва садоқати шоиста. Аммо лаҳзаҳое ки чун гуфтем, дар мавриди такрор будани суол мо онҳоро, бале, натавонистем, ки боз ироа кунем. Ман ҳамчун варзишгар, аллакай боз ҳам инҷо занги телефонӣ бештар шуд аз ноҳияи Ҳамадонӣ, Аҳлиддин Одинаев. Сабаб чӣ буд, ки баъди бозиҳои Олимпии Пекин 2008 ба Россия рафтед? Ба ин суол посух гуфтам. Суолҳо хеле зиёданд ва таассуф, инҷо коргардон ҳам ишора мекунанд, ки вақти ба мо ҷудо шуда анҷом меёбад. Ва воқеан ҳам имрӯз, Расул, агар мо соатҳои тӯлонӣ ҳам ҳарф занем, инҷо мухлисон то ба ман боварӣ дорам, ки ба мисли ҳамон гӯштине, ки дар ҷамоати Даҳана шуд, мисли он тантанаҳое, ки дар Чилча доир гардид, он мусобиқае, ки дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ баргузор шуд, ва мусобиқаи ҷоми пойтахт, ки аллакай тӯли 2 рӯз ҳам дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт баргузор гардид, шаҳомат буд, тантана буд, ҷолибият буд. Агар мо қиёс кунем, Расул, дар футбол, ки 90 дақиқаро дар бар мегирад, аллакай беш аз 25 ҳазор ё варзишгоҳи бузург беш аз 40 ҳазор тамошобин ё аз ин ҳам зиёдтар дошта бошад, 1,5 соат истодагарӣ мекунад, футбол тамошо мекунад. Агар инро мо ба гӯштин қиёс кунем, 6, 7, 8 соат, новобаста аз бориши зиёди борон, чун мушоҳида кардем, ин воқеан ҳам дар ягон саҳифаи варзиши дунёӣ чунин нест. Ин маҳбубияти хоси мардуми тоҷик ба ҳамин намуди гӯштин аст, ки Расул Боқиев тавлид шуд, як мактаби қавӣ. Марҳабо, Расул. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Мехостам як эълон, як даъватро кунам барои мардуми мо, барои варзишгарои мо, ки 11 апрел дар шаҳри Кӯлоб соҳибкор Алишер Акрамов гӯштини бениҳоят калон барои варзишгаро, идома ба наврӯзи имсола, гӯштини бениҳоят калон мегзаронанд. Ва ман ҳамчун сармураббӣ мехостам ҳамаи варзишгарои моро, мардуми тоҷикро бар шаҳри Кӯлоб даъват кунам. Марҳамат, 11 апрел маъракаи бениҳоят калон дар шаҳри Кӯлоб. Дар ин маърака чор шоҳ ҷоиза ба автомашина, автомобил мукофот аст ва бисёр солимҳои қиматбаҳо. Қиматбаҳо ҳастанд. Марҳамат кунед, иштирок кунед, баромад кунед. Ҳамаи неъмати замони соҳибистиқлолии кишвар аст, ғамхориҳои рӯзафзуни барои варзишгарои тоҷик ҳастанд. Давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, махсусан ба варзишҳои суннатӣ. Мо мебинем, ки албатта имрӯз ҳам чӣ гуна дарёфтед ҳамон лаҳзаҳои овори наврасиро, вақте ки ба гулгашту хиёбонҳои Душанбе шаҳр қадам ниҳодед? Албатта, Душанбе бениҳоят шаҳри зебо шудааст. Аз он рӯзе ки раиси шаҳр, ташаккури зиёд, ки ҳам хел ба як хурсандӣ, як шодӣ ҳаст, ки дар Душанбе, дар Тоҷикистон толорҳои нави варзишӣ кушода шудаанд. Мо аз чизҳо бохабар ҳастем ва шаҳри Душанбе худ ба худ рӯз ба рӯз авҷ ва дигаргунӣ шудааст. И на танҳо суханҳои фикрҳои ман аст, балки аз хориҷаам, аз дигар мамлакатҳо ҳам ина варзишгарое ки омада буданд аз Федератсияи Русия, бениҳоят хурсанд шуданд, дидан Тоҷикистонро. Шод ҳастем, шод ҳастем ва тайёр ҳастем, ки хизмат кунем, ёрдами худро расонем барои миллати худмон. Ташаккури зиёд, саломат бошед, ки даъвати моро пазируфтед. Ва имрӯз ҳам мардуми тоҷик, имрӯз ҳам тамошобинони телевизиони Варзиш, ман фикр мекунам, бисёр шод шуданд. Пазмони як суҳбати намакини шумо ҳам буданд. Инро ҳам СМС паёмакҳо, зангҳои бештари телефонӣ бори дигар собит кард. Барои ташрифатон ба студияи марказии телевизиони варзиш бори дигар сипосгузорем. Саломат бошед, ки омадед. Албатта, мо боварӣ дорем, ки рӯзи 11 апрел ин тантана бо иштироки шумо ба ҳайси сардовари мусобиқот ба иди ҳақиқии гӯштини миллӣ табдил меёбад. Албатта, боз ҳам ин ҷоизаҳо, ин тӯҳфаҳое ки таъсис ёфтанд, боз ҳам кумитаҳои марбут ба соҳа ва махсусан Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии мамлакат, ки Расул дар таърихи варзиши кишвар чун бори аввал дидем, ки либосҳои варзишӣ тарҳи нав инҷо ҳам манзур гардид. Ин ҳам як қадами қавии дигари гӯштини миллии мо ба арсаи ҷаҳонӣ аст ва шумо ҳам ибтидо ҳам сарчашмаи ҳамаи муваффақияти варзишгарони мо, алалхусус ин чеҳра, ин ситораи маъруфи ҷудои кишварам аз ҳамон гӯштини миллӣ аст. Ҳамин тавр? Ташаккур, албатта. Саломат бошед. Бори дигар шуморо хайрамақдам мегӯем ва бинандагони азиз, барномаҳои дигари телевизиони варзиш идома доранд. Барои таваҷҷӯҳатон ташаккур мегӯем. Он нафароне ки СМС паёмакҳоашон хонда нашуданд, ман маъзарат мехоҳам, чунки аксари суолҳо якзар буданд, ба ҳамин нуқтаи назар онҳо сарфи назар шуданд. Боқӣ барои таваҷҷӯҳатон сипосгузорем. Барномаҳои дигари телевизиони варзиш идома доранд.